ассалому алайкум, бинандагони гироми қадр. Мо имрӯз воқеан шоҳиди бозии ду дастаи бисёр бонуфузи ҷумҳурии Тоҷикистон камадаи дастаи Кӯктош ва дастаи Равшани шаҳри Кӯлои Бостонӣ қарор дорем. Бисёр бозии хуб, шавқовар. Як нол. Равшани Кӯло ба пеш аст, бале. бале. Ва воқеан гуфта бояд гап занем ки бо ду мисра мехоҳам ёдрас шавам, мегӯяд ки Тоҷикистон аз дили кӯлоби ман сар мезанад. Тоҷикистон аз дили кӯлоби ман сар мешавад, аз хати Шерозаи то Қичакан сар мешавад. Ҳам ба дастаи Равшан, ҳам ба дастаи Кӯктош муваффақиятро таманно мекунем. Мо имрӯз бояд ташриф, мо имрӯз бояд яъне тамошобини асил бошем, бетараф бошем. Ба он хотире ки ду дастаи бонуфузи кишвар бо ҳам бозӣ мекунад. Агар рафт ё командаи дастаи Кӯктош ё ки дастаи Равшан агар бо хориҷа бозӣ кунад, мо бевосита аллакай тарафи дастаҳои Тоҷикистон мешавем. Аз ин хотир мо имрӯз бетараф тарафи фақат бозӣ асил мешавем. Муваффақият ба дастаи Кӯктош ва муваффақият ба дастаи Равшани Кӯло.